Дар мавҷ барномаи иттилоотии «Хабар». Чилучорчашма ва мадрасаи Хоҷа Машҳад пурра навсозӣ мешаванд. Гугл ҳам дар Тоҷикистон ҳамчун андозсупоранда ба қайд гирифта шуд. Сарбозон духтари 20-соларо, ки худро ба дарёи Панҷ андохт, наҷот доданд. Уфа 400 муҳоҷири тоҷикро бо кор таъмин мекунад. Аз Хушқадаму Акмалиддин то Сорбону Сомон, 11 варзишгари тоҷик ба Москав мераванд. Ҳабиб гуфт, ки ба футбол мепайвандад. Дар студия бо хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Тамулоева. Салом. Ояндаи наздик мадрасаи Хоҷа Машҳад ва мавзеи табиию таърихии Чилучорчашма дар доираи лоиҳаи рушди иқтисодиёти Бонки Ҷаҳонӣ пурра навсозӣ гардида, ба сатҳи байналмилалӣ бароварда мешаванд. Дар ин бора зимни давраи омӯзишӣ бо ташаббуси Кумитаи рушди сайёҳӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти вилояти Хатлон ва ноҳияи шаҳри Тус дар заминаи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ вобаста ба муаррифии мавзеи сайёҳии Чилучорчашма ва мадрасаи Хоҷа Машҳад ҳамчун бренди сайёҳии минтақа доир гардид, гуфта шуд. Дар давраи омӯзиши масъалаҳои ҳолати нигоҳдорӣ ва истифодаи объектҳои табиӣ ва таърихию фарҳангӣ, таҳияи маводи иттилоотӣ бо забонҳои хориҷӣ дар бораи мавзеъҳои сайёҳии Чилучорчашма ва Хоҷа Машҳад ва таблиғи онҳо дар шабакаи интернет, ташкили марказҳои иттилоотии сайёҳӣ, мағозаҳои фурӯши армуғонҳо ва фаъол намудани хатсайрҳои сайёҳӣ матраҳ гардиданд. Дар атрофи мадрасаи Хоҷа Машҳад ва мавзеи табиию таърихии Чилучорчашма инфрасохтори хизматрасонӣ ва ҳомстейҳо ташкил мегарданд, ки дар рушди соҳаи сайёҳӣ, ҷалби бештари сайёҳон, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии аҳолии маҳал саҳм мегузоранд. Ба дунболи сомонаи иҷтимоии Фейсбук, ширкати Гугл низ дар Тоҷикистон ҳамчун андозсупоранда ба қайд гирифта шуд. Кумитаи андоз иттилоъ медиҳад, ки 3 март ширкати бузурги онлайнии Гугл дар ин ниҳод ҳамчун супорандаи андоз аз хизматрасониҳои электронӣ, ки аз ҷониби шахсони хориҷӣ анҷом дода мешаванд, ба қайд гирифта шуд. Ин ниҳод мегӯяд, қонуне, ки тибқи он шахсони хориҷӣ аз хизматрасониҳои электронӣ бояд ба буҷети Ҷумҳурии Тоҷикистон андоз аз арзиши иловашуда пардохт кунанд, 17 декабри соли 2020 қабул карда шуд. Кумита шарҳ дода гуфтааст, ки амали қонун ба шахсони хориҷие тааллуқ дорад, ки ба шахсони воқеӣ дар Тоҷикистон хизматрасониҳои рақамиро анҷом медиҳанд. Тибқи қонун, ширкатҳои хориҷӣ ӯҳдадоранд на дертар аз 20 рӯзи тақвимӣ аз рӯзи оғоз намудани хизматрасониҳои электронӣ дар мақомоти андоз ба қайд гиранд. Кумитаи андоз инчунин қайд менамояд, ки ба ғайр аз ширкатҳои бузурги Гугл ва Фейсбук, инчунин ташкилотҳои хориҷӣ ба монанди Doodle Inc, Novatech It Ltd ва Xsolla Inc ба қайд гирифта шуданд ва барои ба қайдгирии субъектҳои хориҷии дигар кумита бо намояндагони Созмони ҳамкории иқтисодӣ ва рушд ва ширкатҳои интернетӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида истодааст. Ба гуфтаи раиси кумита Нусратулло Давлатзода, ҷамъ кардани андоз аз ширкатҳои Google, Facebook, Apple ва Microsoft имконият медиҳад, ки буҷаи Тоҷикистон як манбаи дигари даромад пайдо кунад. Сарбозони дидбонгоҳи сарҳадии рақами нӯи деҳаи Тишори ҷамоати Поршинев духтари 20-соларо аз марг наҷот доданд. Ин ҳодиса санаи 3 март шомгоҳ соати 18:15 дақиқа дар ҷамоати Поршиневи ноҳияи Шуғнон рух дод. Дар ин бора сухангӯи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ғолиб Ниятбеков ба Спутник Тоҷикистон хабар дод. Бино ба гузориши манбаъ, духтари 20-сола ба қасди худкушӣ худро ба қаъри дарёи Панҷ мепартояд. Сарбозони шуҷои дидбонгоҳи сарҳадии рақами нӯҳи деҳаи Тишори ҷамоати Поршинев Исмонов Исмоил, сержанти хурди дидбонгоҳ аз шаҳри Бохтар Ҷумъаи Фазлиддин, сарбози қаторӣ аз ноҳияи шаҳри Тус, ва Юсуфбеков Анис, сарбози қаторӣ аз шаҳри Хоруғ, ҳодисаро дида, зуд аз пайи наҷоти шаҳрванд гардида, худро ба дарё меандозанд, гуфт Ниятбеков. Ҳамин тавр, сарбозон ҷони духтари ҷавонро аз марг наҷот медиҳанд. Ин амал мардонагӣ ва инсондӯстии сарбозони ватанро нишон медиҳад, ки ба хатари ба ҷони онҳо таҳдидкунанда нигоҳ накарда, ҳаёти каси дигарро наҷот доданд ва ин кирдор боиси таҳсину офарини сарбозон, командирон ва волидайни онҳо мебошад. Бошқирдистон омода аст, ки ҳудуди 400 шаҳрванди Тоҷикистонро дар соҳаи сохтмон ва кишоварзӣ бо кор таъмин кунад. Дар Бошқирдистон консули генералии Тоҷикистон дар Уфа Саид Давлат Эмом бо вазири меҳнат ва шуғли аҳолии ҷумҳурӣ Ленара Иванова мулоқот кард, хабар медиҳад Вазорати меҳнат. Дар вохӯрӣ ҷонибҳо дар бораи бо кор таъмин шудани шаҳрвандони Тоҷикистон дар қаламрави Русия ба мувофиқа расиданд ва инчунин ҳамаи масъалаҳои марбут ба убури марз ва гирифтани иҷозат барои ин ё он фаъолиятро баррасӣ карданд. Тибқи муқаррароти нав, шароити корфармоён тағйир ёфтааст. Ӯ афзуд, ки бо назардошти вазъи душвори эпидемиологӣ алгоритми ҷалби шаҳрвандони хориҷӣ ба иқтисоди Русия сохта шудааст. Танҳо он шаҳрвандони хориҷӣ имконияти вуруд ба Русияро пайдо мекунанд, ки талабот ба ихтисоси онҳо зиёд аст. Ба гуфтаи Иванова, имрӯз як ташкилот дар портали кор дар Русия сабти ном шудааст, ки ният дорад 450 коргарро аз Тоҷикистон барои кор дар сохтмон ҷалб кунад. Қайд карда шуд, ки талабот ба меҳнати муҳоҷирон махсусан дар соҳаҳои сохтмон ва кишоварзӣ зиёд аст. 11 варзишгари тоҷик дар мусобиқаи Ҷоми ҷаҳонии самбо дар Москав иштирок мекунанд. Санаҳои 25-26 март дар пойтахти Русия ба ёдбуди асосгузори гӯштини самбо дар ҷаҳон Анатолий Харлампиев мусобиқаи Ҷоми ҷаҳонии самбо баргузор мешавад, ки дар он 11 самбочии тоҷик иштирок мекунанд, гузориш медиҳад Ховар. Паҳлавонони тоҷик ҳам дар самбои варзишӣ ва ҳам самбои размӣ ширкат мекунанд. Ин мусобиқа яке аз сабқатҳои пурнуфузи самбо дар ҷаҳон буда, чемпионати ҷаҳони ғайрирасмӣ номида мешавад. Размикори доғистонӣ Ҳабиб Нурмуҳаммадов дар бораи нақшаҳои ояндааш ибрози андеша кард. Аз ҷумла ӯ афзуд, ки ба футбол пайвастан мехоҳад. Ҳабиб Нурмуҳаммадов гуфт, ки мехоҳад дар тими Спартак футболбозӣ кунад. Ӯ гуфт, ин тимро мардумӣ мешуморад. Ӯ ҳамчунин афзуд, ки агар худораҳматии падараш зинда мебуд, ӯ низ шояд хостори бозии Ҳабиб дар тими Спартак мешуд. Спартак яке аз дастаҳои дӯстдоштаи ман аст. Доим ба тамошои бозии онҳо меравам. Мехоҳам, ки байни тимҳои Русия рақобати солим ба миён ояд ва дар натиҷа Русия ба ҳайати беҳтарин дастаҳои ҷаҳонии футбол шомил шавад, афзуд Нурмуҳаммадов. Ба қавли худаш, ба ӯ барои баромадан ба майдони Спартак 6 моҳ машқ лозим аст. Мехоҳам бо ягон кори шавқоваре машғул шавам. ММА дигар диққати манро ҷалб намекунад, афзуд Ҳабиб. Ҳамчунин ӯ гуфт, ки футболбозе шавед. Ҳамлагари тими итолиёвӣ Златан Ибрагимович ӯро ба Милан даъват кардааст. Ҳамчунин аз чанд дастаҳои гуногуни ҷаҳон чунин пешниҳодҳо зиёданд, гуфт Ҳабиб Нурмуҳаммедов. Сомиёни азиз, дар ҳамҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. То барномаи дигар шоди пирӯз бошед. Хайр. Барномаи иттилоотии Хабар. Аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.